Ставки на спорт! 1xBet! Большие выигрыши! 1xBet! Быстрые выплаты! 1xBet! Надежный букмекер! 1xBet! 1xBet! Букмекерская компания. шахсое ки мехоҳам бо равон кунам ба Тоҷикистон, марҳамат бародаро, аз шаҳри Москва ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон, компания бовария метавонем бораи худа равон кунем. суроға шаҳри Москав, метро Котельник, номеро дар рӯи экран, ҳатман занг занед. барои гузаштани граница аз Москав то Қозоқистон компания мо барои шуморо бурда соҳу саломат ва меоранд. мошинои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул. хуби компания дар он аст ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. шахсое ки айноми канали беминат гап зананд 500 рубл скидка, номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. салом алейкум ба ҳама подписчикои канали беминат. хуш омадаем бародари азиз. имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои арзон пешкаш мекунам. пеш аз видео сар кардам бародар дар канал подписатсия кунед, дар видео лайк монед ва видеоро поделитсия кунед то ки кори мо пеш рафт бародаро. имрӯз мошинои закасои шуморо пешкаш мекунам бародаро. дастгирӣ кунед, манам дастгирии шумоям. мерем тамошо мекунем ва лайк мемонем. якчанд бародаро хоҳиш карда буданд ки мо Opel Zafira'ро ба навор бигирем. ина бародар мо як таша ёфтем. дар ҳолати хубай, соли барориш 1999, мотор 1.8, 16 клапана, газ евро 4 бензин, кондиционер лук ҳамаш кор мекунад бародаро. нархиш 38000 сомонӣ. мошин амалиш мешавад бародаро ба Mercedes HK ё ки хаҷибек. номерош барои занг задан +992 900 70 99 01. номерои Тоҷикистон бародаро. агар шумо дар Россия қарор дошта бошем +7 926 481 13 метавонем ба тариқи имо, вайбер, ватсап ба ин бародар ҳамсӯҳбат шавем ва мошина харидорӣ кунем. ба хоҳиши якчанд бародаро, марҳамат Opel хаҷибеки фурӯшӣ, соли бароришаш 1997, мотор 1.6, танҳо бензин. то ноябр бародаро документ дорад. нархиш бошад 24000 сомонӣ. бо савдо мешавад. мошин дар Колхозобод қарор дорад. номерош барои занг задан 8926 492 07 94. метавонед ҳамсӯҳбат шавем. якчанд бародаро хоҳиш карданд ки мо Priora'ро ба навор бигирем. ина марҳамат, соли бароришаш 2008 сол, мотор 1.6, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 30000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 502 15 15 15. касе ки харидора метавонед занг занед бародаро. тоқа харидоро. Mercedes компрессори фурӯшӣ, соли бароришаш 2000 сол, мотор D, коробка автомат, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар ҳолати бениҳоят хубай. номерош барои занг задан +992 933 31 06 07. метавонед агар харидор бошед занг занед бародаро ва харидорӣ кунед. ВАЗ 2199, соли бароришаш 1996, мотор 05, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 4000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 915 04 10 49. метавонед ҳамсӯҳбат шавем ва харидорӣ кунем. Dayvon XC фурӯшӣ, соли бароришаш 1995, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш бошад 15000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 919 13 18 10. номерои Тоҷикистоне бародаро. метавонед ҳамсӯҳбат шавем. Opel Vectra, соли бароришаш 2000 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш бошад бародаро 23000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 906 11 10 26.
номерҳои Тоҷикистони бародаро касое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мерседес Бенц сечка соли барори 6999, мотор Д, коробка механик, газ бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархш бошад 45000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 906 11 38 11. номерои Тоҷикистони бародаро метавонед ҳамсӯҳбат шавед ва харидорӣ кунед. мошин дар ҳолати хуб аст. Opel Kadjiber соли барори 6998, мотор 1.6, коробка механик, бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш бошад 25000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 917 52 82 82. номерои Тоҷикистони бародаро метавонанд шахсои харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Kadjiber соли барори 6995, мотор 1.6, коробка механик, бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш бошад 23300 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 905 33 53 68 33 53 68. номерои Тоҷикистони бародаро метавонед ҳамсӯҳбат шавед. Opel Astra-J соли барори 10400, мотор 1.6, коробка автомат, бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархш бошад 43000 сомонӣ. номерош барои занг задан плюс 992 988 67 67 67. номерои Тоҷикистони бародаро шахсое ки харидоранд то қанво занг зананд